санаи 13 августи соли равон шаҳрванд Табаров Насриддин соли таваллудаш 1984 зодаи ноҳияи Муминобод истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ бо сабаби муноқишаи ба миён омада ҳамсараш тахминаи пулодро бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат мерасонад. аз ин қонеъ нагашта ҳаракатҳои ҷиноятии худро идома дода, боз бо табари дар дасташ буда падараш шаҳрванд Табаров боронро якчанд маротиба ба сару рӯяш мезанад, ки дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. танҳо баъди ҳодиса ба мақомоти милитсия хабар мерасад. гурӯҳи фаврию тафтишотии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи мазкур буда оҷилан ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда гумонбаршавандаро аз манзили истиқоматиаш дастгир мекунанд. тафтиши қазияи мазкур аз ҷониби мақомоти прокуратура ба роҳ монда шуда аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. якдигар нофаҳмӣ миёни зану шавҳар дар ҳар хонадон рух доданаш мумкин аст ва албатта он зудгузар аст агар аъзоёни оила сабур ва таҳаммулпазир бошанд. маҳз ҳамин беандешагиву ҷоҳилӣ Табаров Насриддинро ба маргталабии завҷаи худ ҳидоят кардааст. подоши амали номбурда аён аст ки аввалан ҳамсари худро бенишон кард ва падарашро захмӣ боз тибқи қонун ҷазо хоҳад гирифт.